Бирай хати ҳаво чанд дарсота тайёр кун. Биҷон тез. Мебири худат нишонаш битӣ. А? Дар ҳамин хона чикор мекунӣ? Падарҷон, биё мисли ҳар вақта дарсҳоямонро тайёр кунем. Мисли ҳар вақта дарсҳоямонро тайёр кунем. Оча чикор мекунад? Оча ку мекунад ки дарсота тайёр намекунад хати? Эй, ман дар як ҳафта як рӯз ёдихӣ дорам. Дар ҳамин як рӯз ёдихӣ, як рӯзи истироҳатӣ мемонем ки создаҳам бигирам, а? Бе ҳаминам ҳамин рӯзое ки кор мебарам, ай саҳар то бегара фақат кортон дархост карданай. Падарҷон либосам биёр, падарҷон дафтарам биёр, падарҷон пули мактабам биёр. Очат занг мезанад, либоси фалон хелам бихар. Бирай хати ҳаво чанд дарсота тайёр кун. Биҷон тез. Фарёд ки очатам гу бия инҷа. Бахайр бошай, мардаи худодвой кадестай. Занак? Лабай, лабай, наомада мардак. Лабай, мардаҷон. Оҷа рост бе. Тинҷа, мардаҷон? Ай куҷо тинҷи ай? Дар ҳамин як рӯзи истироҳатӣ рӯз метен ки озод нафас бикашам. А? Бачат омада ки падарҷон дарсҳоро якҷоя тайёр кунем. Мебири худат нишонаш битӣ. А? Дар ҳамин хона чикор мекунӣ? А? Эй, дар ҳамин хона чикор мекунӣ ки ёдиш битӣ? Мардаҷон, асабӣ нашин, камтар кор доштум, коромон буд кунам, ҳама дарсҳоша худам ёрдам мекунам. Безор айҷон кардагин, безор айҷон. Рӯзое ки ман кор мерам, ай саҳар то бегара спискакунӣ дорем ки фалон му биёр, либос му биёр, хӯрок му биёр, пул му биёр. Эй, безор айҷон кардагин, безор айҷон. Баҷон либосҳои манам ги биёр. Лабайҷон. Ассалом. Ва алайкум ассалом. Чӣ шумо? На, аз раҳмат оғӯзташ надидам, бо беҳтар шидам, бо хубтар шидам. Имрӯз рӯзи истироҳатия, намеяне ягон ҷода бишинем дам бигирем? Ҷони ширин, барои ҳар як дақиқа, барои ҳар як сонияи дер кардагим узр мепурсам. Рости гап дамо мешавам, мо ҳамсӯҳбатем. Бениҳоят ирӯза ман интизорам. Бениҳоят ирӯза ман интизор будам. Иншоалло ки ҳозир меём. Медонӣ, ман тура дар сурат дидам, ин қадар ошиқа шидам, ин қадар дӯст доштам ва фикрам ки ман тура ай пеш бибинам, дигар беҳтар умуман нафас кашида наметавонам, ҷони ширин. Ҳозир ман меём, ҳамон тавсияи худро кардаистам, занака ба дараҷаи ҳамон вехи гӯша то додистам, то додистам ки зиндагиро 360 градус тағйир додагим. Дигар на меҳрубонӣ ай, на дӯстдорӣ ай, на ошиқӣ ай. Хай ҷойда ки тии я занака, бумбор ма меомӯзӣ. Хай. Майли, хоб. Хоб. Занак? О занак, тез биҷо. Меомадаҷон, омадам. Кадом ҷой бишинам? Шем рӯза хунуктара. Капшум нақсар мешавад. Баъдам кӯдака дарспазша исуша бифармон. Фаҳмидӣ комон шора? Хоб, мардаҷон. Мардаҷон, як гап бигӯм? Хоб, бо чӣ гапа? Аҳамият додум, як моҳ мешавад ки нисбати ман, нисбати кӯдакҳо беаҳамиятӣ кардестем. Аввало тез-тез парк мо мебурдем, тез-тез истироҳат мо мебурдем. Ҳозиро вообще аҳамият наметем. Занак, пеш ки истироҳатат мебурдум, ба тамошот мебурдум, ба сайргаштат мебурдум, вақт доштум, корам камтар буд. Ҳозир корам ҳаймӯи сармда зиёд ай. Мефаҳмӣ занак? Хаста шидам, монда шидам. Дигар на майли истироҳат дорам, на майли тамошо дорам, на майли сайргашт. Мефаҳмӣ? Ба ҳамин хотир вақту соаташ кишид, оромӣ кишид, бекорӣ кишид, ман ҳатман ба тамошот мебарам. Мардаҷон, имрӯз рӯзи одиқтон ай. Ту бия кӯдакҳоро бигирем, парк барем? Уф. Занак, инам имрӯзам вақт надорам. Инам ҳозир модар занг задагӣ буд. Инавал бо СМС ба навиштаги ман виз виз дора телефоном. Барам ҳамун дору пору исуша барам ки мақсад мазаш нестай. Ба ҳамин хотир занак мешава оли ягон рӯз. Кӯдакура сахт буди. Фаҳмидӣ? Хоб мардакҷон. Бале, нигоҳ кунам исусра. Бо 16 списка накунам. Бале. Най рақиб, ман Гарбодахри, о гарбодахри. А Дилнозҷони ҷонона, ин ҳама ҳамун ҷои гуфтагидат омадам хамидам. Ой, ин мошини сиёҳ мошини май. Ҳамин назди роҳрав даем, назди роҳрав да. Киҷо даи ту? Кадом тараф даи? Тарафи даст чап? А, майли. Ина омадам. Э гумонам орзуҳоям магу занак? Ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Май мардак, дар ту чӣ намерасӣ? Ай дигар занҳо ма чӣ ками доштем ки ма дар хиёнат кардӣ, мардак? Узр, занак. Медонӣ, мардак, дар ҳаёт мардҳо ду намуд мешавад: яке мардтарин, ёке номардтарин. Имрӯз ман фаҳмидам, ки ту ягонташ нестӣ. Медонӣ, мардак, агар ҳамаи шириниҳои дунёро дар ихтиёри пашшаҳо биспорӣ, боз гаштаву баргашта болои ҳамун ахлоту партофҳо мераванд. Баҳорам зи гулам бӯи ту хуш меояд. Лабай! Биёем, биёем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Биём созен, хубен, саломатиятон созен. Хуб, шумо нағзен. Чӣ кард парешонин, рангу род кандагиай? Не, тенҷи. Рости гап, бачам ягон 3-4 рӯз мешава маззаш нестай Комронҷона. Ба пул эҳтиёҷ доштум. Гуфтум, агар имкониятш боша, я ду сум қарз медоден. Чанд сум дар корай? 1000 2000 сомон боша мешава. Ҳамсояҷон, як дақиқа. Ана биё ғулом раисе ки ҳам кадрисон будан, кайсишон. Плате? Акаҷон, авсу? Омадам. Ина ҳамсоя 3000 сомонай. Бемалол ба ҳазур буда корта буд ки бачам. Аввал саломатӣ фарзандай. Фаҳмидӣ? Фарзандут ки нағз шуд, баъд оҳиста оҳиста пула бармегардонӣ. Ман бачам. Ҳазор раҳмат, холаҷон. Раҳмати калон. Худо шифои комил тия. Раҳмат.